бо мақсади боздиду шиносоӣ бо раванди корҳои ободониву созандагӣ сарсабзу хуррамгардонии муҳити атроф раиси вилоят Давлаталӣ Саид ба шаҳри Норак сафари корӣ доштанд ва дар ҷараёни маъракаи ниҳолшинонӣ сарсабзу хуррамгардонии талу теппаҳои канори шоҳроҳи Норак Данғара ширкат варзиданд. Дар ин мавзеъ дар заминаи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳр бо иштироки кормандони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Норак ва дигар ташкилоту муассисаҳои шаҳр сокинон ҳашари дастҷамъонаи ниҳолшинонӣ гузаронида шуд. тибқи иттилои додашуда дар теппаҳои шафати шоҳроҳҳо беш аз 1000 бех ниҳолҳои ба иқлими ин минтақа мусоид ва дигар ниҳолҳои ороишиву ҳамешасабз шинонида шуд. мавриди зикр аст ки иштирок дар маъракаи ниҳолшинонӣ ва дигар корҳои ободониву тозагии муҳити зист аз ташаббусҳои наҷибест ки дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар ба ҳукми анъана даромада мардум ба ин васила деҳу рӯстоҳо ва шафати шоҳроҳҳои мошингардро тоза ва сарсабз менамоянд. тибқи нақшаи таҳсилгардаи аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ба шаҳри Норак дар мавсими кавизоркунии тирамоҳи соли 2024 ва баҳори соли 2025 15000 бех ниҳолҳо ба нақша гирифта шуда буд. 3000 бех ниҳолҳои ҳамешасабз, 6000 бех ниҳолҳои мевадиҳанда ва 6000 бех ниҳолҳои сояафкан тибқи нақша ба таҳризӣ гардида буд ва то ба имрӯз 17480 бех ниҳолҳо шунонда шуд. нақшае ки тасдиқ гардида 102% иҷро гардид. имрӯз мо тариқи ҳашари умумии шаҳрӣ тасмим гирифтем зиёдаи 1000 бех ниҳолҳои ҳамешасабз дар талу теппаҳои ҳамшафати шоҳроҳ шинонем ва дар оянда тибқи нақшаи тасдиқ гардида ҳар ҳафта рӯзои шанбе 1000 бех ниҳолҳои гуногуне ки дар ҳамин иқлим мутобиқ мебошад шинонда шуд. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни суҳбат бо сокинон таъкид дошт ки барои сарсабзу хуррам ва ободу зебо нигоҳ доштани муҳити зист ҳар як нафар масъул аст ва ҷиҳати таъмини сарсабзии минбаъдаи ниҳолҳои шинонидашуда шахсони алоҳида ва сокинон самгузор бошанд. ҳамчунин масъулини соҳаро вазифадор намуданд ки чунин маъракаҳои сабзкориро ҳар ҳафта анҷом диҳанд ва сарсабзии шафати шоҳроҳи Норак Данғараро таъмин намоянд. дар идомаи сафари корӣ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар ноҳияи Данғара бо раванди корҳои бартарафсозии оқибатҳои селу боришот дар ҳавзи деҳаи корези ҷамоати деҳоти Корез дидан намуданд. иттилоъ дода шуд ки дар пайи боришоти зиёд ҳавзи ин деҳа зарар дида аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия ва сокинон айни ҳол корҳои бартарафсозии офати табиӣ ва корҳои барқарорсозӣ идома дорад. сипас роҳбарияти вилояти Хатлон аз ҷараёни корҳои сохтумонӣ дар маркази саломатӣ ва муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва таълимӣ дар деҳаҳои Корез, Рахшонзамин ва маҳаллаи 16 ҷамоати Корези ноҳияи Данғара боздид намуданд. гуфта шуд ки дар доираи корҳои ободониву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии кишвар дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Корез корҳои сохтумонӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ ҷараён дошта, айни ҳол сохтумончиён қисман бунёдкориҳоро дар биноҳои сохташаванда сомон доданд. роҳбарияти вилоят аснои сафари корӣ ва масъулин ҷиҳати вусъат бахшидани бунёдкориҳо ва истифодаи маҳсулоти хушсифати сохтумонӣ дар муҳлати пешбинишуда сомон додани бунёдкориҳо баёни афкор доштанд. раиси вилоят ҳамчунин аз рафти корҳои сохтумонӣ дар муассисаи таълимии чорошона ки дар маркази ноҳия ҷойгир аст боздид намуданд. тибқи иттилоъ ин муассисаи таълимӣ аз 4 ошиёна иборат буда 44 синфхона барои 1320 хонанда мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. айни замон корҳои сохтумонӣ дар ошиёнаи дуюми бино идома дорад.
ҳамчунин дар ин рӯз роҳбарияти вилояти хатлон аз хоҷагии деҳқонии боғпарварӣ Саидова Барно дидан намуданд. Дар боғи ин хоҷагӣ беҳтарин дарахтони мевадиҳанда шинонида шуда нашъунамои хуб дорад. иттилоъ дода шуд ки дар хоҷагии мазкур бештар дарахтони мевадиҳандаи олу, шафтолу, гелос ва дар қитъаи дигари замини хоҷагӣ бунёди боғи дарахтони себ ва токзорро ба роҳ монда ҳамасола ҳосили хуб ба даст меоранд. гуфта шуд ки соли гузашта танҳо аз ҳисоби дарахтони олу 50 тонна мева ба хориҷи кишвар содирот гардидааст.